носуруда дар ҷаҳон нағмае нест, аммо ҳар саре овое дорад. ҳар ки битавонад бо худаш бисозад, бо дигарон ҳам месозад. ба ишқ агар ҳила кунӣ мегурезад. то касе ҳамаро дӯст надошта бошад, наметавонад якеро хеле дӯст бидорад. лозимтарин ва бузургтарин илм он аст ки моро хуб ва хушбахт кунад. маъшуқеро ки чашм интихоб кунад, чӣ басо ки маҳбуби дил нашавад, аммо онро ки дил биписандад, бегумон нури чашм хоҳад шуд. хушгилӣ дар дасти оқил мояи хушбахтӣ аст ва дар дасти нодон мояи бадбахтӣ, аммо ман хушгили оқил надидаам. он рӯз ки башар ба рушди фикрӣ бирасад, эҳтиёҷе ба қонун нахоҳад буд. он ки аз ҳама бештар мегӯяду механдад, маълум нест ки аз дигарон хуштар бошад. зиштро аз зебоӣ бо чашми сар ташхис медиҳем, аммо қазовати ниҳоӣ бо чашми дил аст. сели хушиҳо аз зери назар ва аз дастраси мо мегузарад, аммо ҳар кас ба андозаи ташнагӣ ва истеъдоди худ аз он насиб мебарад. рамзи саодат ду-се ҳарф беш нест, лекин аз ҳеҷ кас онро намепазирем, магар аз як умр таҷриба, вақте ки кор аз кор гузашта. сухане дошта бош дилпазир, ё диле дошта бош суханпазир. он ки натавонад ба ҳар чӣ дорад қонеъ бошад, ба ҳеҷ чиз қонеъ нахоҳад шуд. барои дуруст фикр кардан бояд аввал дилро аз кинаю бадӣ пок кард. бо ақл зиндагӣ кунему бо дил хуш бошем. дар он як лаҳза ки гуфтем кофӣ аст, ҳама неъмати дунё моли мо аст. танҳо зане ки озор намерасонад модар аст.